салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. дар намоиши имрӯза доир ба бемории маълумот медиҳем ки мувофиқи таҳқиқҳо он бемории пиронсолон маъмулан мардон аст, вале дар ҳолатҳои нодир дар занони ҷавон низ рух медиҳад. ин бемории подагра мебошад. агар шумо ба ин мафҳум ошно нестед ё маълумоти кофӣ надоред, пас моро ҳамроҳ бошед. подагра аз калимаи юнонӣ гирифта шуда маънояш дом барои пойҳост, яъне беморист марбут ба пойҳо. тибқи сарчашмаҳо ҳанӯз дар солҳои 400 пеш аз милод Гиппократ аввалин маротиба аломатҳои клиникии подаграро муайян карда буд. пас ин чӣ беморист? подагра ин беморӣ метаваллидӣ буда дар натиҷаи вайроншавии мубодилаи пуринҳо ба амал меояд. оид ин беморӣ дар тӯли таърих аз Гиппократ сар карда то ҳол маълумотҳои зиёд мавҷуд аст ки аввалин маротиба ин бемориро Гиппократ бемориро муаррифӣ намудааст. якчанд бемориҳоро ба қайд гирифтааст. дар ҳамон замон ҳам оид ба яъне ки парҳезӣ дар тавбати асоси бемории подагра парҳезӣ ҷой доштанд гуфта буд ки мақсад бояд ки мо дар якҷоя бо вақте ки тавбат мекунем ҳатман бояд ки беморон парҳезиро нигоҳ доранд. ба ин беморӣ зиёдтар мардон гирифтор мешаванд. мардон шахсиятҳое ки бисёртар ба машруботи спиртӣ майл дорану нӯшокиҳои спиртӣ менӯшанд, бисёртар гӯшт истеъмол мекунанд. асос зиёдшавии кислотаи пешоб дар хун мебошад ки баъдан оварда ба такшиншавӣ дар буғумҳо мерасонад ва пайдошавии яъне ки артити шадиди неқрисӣ ба амал меояд. подагра ин беморӣ музмини вайроншавии мубодилаи туршии пешоб мебошад ва аломатҳо яке аз аломатҳои асосии ин артрити шадид мебошад. омили асосии пайдокунандаи ин беморӣ ин вайроншавии мубодилаи пуринҳо, яъне чӣ оварда мерасонад ба ин? яке аз ин сабабҳо ҳар чизе ки дар организми мо медарояд вай таҷзия мешавад зери таъсири ферментҳо. яке аз сабабҳое ки ба подагра неқрис оварда мерасонад ин вайроншавӣ дар системаи ферментҳо мебошад. омили дигари мусоидаткунанда ин вайроншавии вазифаи гурдаҳо, яъне туршии пешоб ки дар организм хориҷ мешавад бо воситаи гурдаҳо аз организм баромада меравад. агар мо бемории музмини гурдаҳо дошта бошем, ин метавонад мубодиларо вайрон карда ва дар натиҷа ба ин беморӣ оварда расонад. бисёртар ба ин беморӣ мардҳо асосан гирифтор мешаванд новобаста аз сину сол, аммо занҳо ҳам гирифтор мешаванд асосан баъди сини соли 50. барои чӣ? барое ки занҳо баъди сини соли 50 ин давраи климактерӣ мешавад. ин ҳам як омили мусоидаткунанда барои ин беморӣ мебошад. маълум ки дар аксари маврид ҳар бемориро аз рӯи аломатҳои нахустин муайян кардан мумкин аст. аввалин аломати ҳамлаи подагра дарди шадид аст ки аксар вақт дар пой эҳсос мешавад. он бо ҳисси гармӣ ҳамроҳӣ мекунад ва баъд варам пайдо мешавад. беморӣ инчунин метавонад ба узвҳои дигар аз қабили оринҷ ё буғумҳои дастҳо таъсир расонад. нишонаҳои асосии подагра боз кадомҳоянд? артити шадиди неқрисӣ ин зиёдтар аломатҳо шабона ба вуҷуд меояд, яъне ки дарди сахти тоқатнокунанда ки беморро маҷбур менамояд ки ба беморхона муроҷиат кунад. бисёртар нишонаҳои ин беморӣ аз ангушти калони пой сар мезанад. ба чӣ хотир? яъне ки аз марказ ки дуртар ҳаст ҳарорат дар он ҷо паст мебошад. ин яке аз омилҳое мешавад ки такшиншавии кислотаи пешоб дар он зиёд мешавад ва кристаллизатсия ба амал омада баъдан аломатҳо пайдо мешаванд. нишонаҳои аввале ки дар буғум пайдо мешаванд дард, варамӣ ва сурхӣ дар худи буғум ки варам мекунад, сурх мебошад. ин яке аз нишонаҳои хоси ҳамин бемории подагра мебошад. дард асосан шабона пайдо мешавад дар нимаи дуюми шаб. попанҷаи якуми по варам мекунад, сурхӣ мешавад, дардмандӣ, маҳдудияти ҳаракат мешавад, дарди бетоқат. асосан бемор аз дарда то саҳара истода наметавонад. мумкин дигар буғумҳоям иллат ёбанд, аммо якум дараҷа ҳамон попанҷаи якуми по иллат меёбад ва дар натиҷа вақте ки ба духтур муроҷиат намекунанд, парҳез намекунанд, бо дигар буғумҳоам иллат меёбанд дар натиҷа.
акнун доир ба омилҳои гирифторӣ ба подагра. дар аксари ҳолатҳо омилҳои генетикӣ барои тамоюли пайваста баланд шудани сатҳи кислотаи пешоб дар хун масъуланд. бо вуҷуди ин тарзи ҳаёт низ муҳим аст. фарбеҳӣ хатари подаграро ба таври назаррас зиёд мекунад. мутахассисон доир ба ин масъала чӣ андеша доранд? омили мусоидаткунандаи сеюм ин ҷинс, сину сол мебошад, тарзи ҳаётгузаронӣ, омилҳои меросӣ, инҳо ҳам омилҳои мусоидаткунанда мебошанд. омилҳое ки ба ин беморӣ бисёртар гирифтор мекунад, сармохӯрӣ мебошад. Сармохӯрӣ равҷи ин бемориро зиёдтар менамояд, яъне кристаллизатсияро мо гуфтем дар хун зиёд мекунад. баъд метавонад ки яъне ки наслӣ ҳам ба вуҷуд дошта, ягон ирсият, агар яке дар ирсиятшон ки вуҷуд бошад, зиёдтар метавонад ки онҳо хавфи ба гирифтор шавӣ ба ин хел шахсиятҳо зиёдтар аст. дар ҷинси мард бояд эҳтиёткор бошанд ки мақсад гирифтор ба ин беморӣ мешаванд. занҳо ҳам гирифтор мешаванд бисёртар баъд аз ҳолати климактерӣ метавонанд ки ба бемории подагра гирифтор шаванд. дар асрҳои миёна ба касалии подагра асосан одамони сарватманд ва ашрофон гирифтор мешуданд. бинобар ин онро бемории сарватмандон ва бемории аристократҳо меноманд. гумон мекарданд ки подагра бо вазни зиёдатӣ аз ҳад зиёд хӯрдан, хусусан аз ҳад зиёд хӯрдани гӯшт ва нӯшидани машруботи спиртӣ алоқаманд аст. чун омилҳо ва нишонаҳои беморӣ муайян шуданд, аммо ташхис дар муайян намудани беморӣ ва дараҷаҳои он нақши муҳим мебозад. хуб, ташхис чӣ гуна сурат мегирад? вақте ки бемор муроҷиат мекунанд, мо якум аҳамият метиҳем попанҷаи якум бо агар варам дардмандӣ бошад, дар дигар буғумҳо агар хела ин беморӣ гузарондагӣ бошад, муроҷиат накардагӣ бошад, то фусҳо пайдо шуданаш мумкин. ин ҷамъшавии кристаллҳои урратҳо дар буғумҳо мебошад. ин метавонад дар даст бошад, метавонад дар поча бошад, метавонад дар гӯшт бошад. ин тофусҳо аз рӯи ҳамин ташхис мебинем. ҳатман таҳлил мегирем, таҳлили умумии хун, таҳлили туршии пешоба мебинем, биохимияи хун, анализи пешоб мебинем, таҳлили пешоб мебинем ва дигаргуниҳо дар ин таҳлилҳо ҳатман пайдо мешавад. ташхиси подагра мо дар асоси таърихи беморӣ, ҳолати аёнӣ, шикоятҳо ва таҳлилҳои лабораторӣ ва инструменталӣ ташхис мегузорем. ташхис гуфтем мо зиёдтар дар 95% ҳолатҳо ба ин беморӣ мардон гирифтор мешаванд ва ҳамон хотир мо вақте ки таҳлил мекунем, ташхис мегузорем, бояд ки аввал шикоятҳоро ба инобат гирифта, баъд таҳлили лабораторӣ дар бемории миқрисинда, яъне ки дар 90-95% баландшавии кислотаи пешоб ба амал дар таҳлили лабораторӣ мушоҳида мешавад. баъдан дар таҳлили умумии хун бошад каме лейкоцитоз ва баландшавии сурати такшиншавии эритроцитҳо ба амал меояд. дар тадқиқоти рентгенӣ бошад, зиёд вақтҳо баъд аз 3-5 соле ки бемориро аз сар мегузаронанд, баъдтар дар буғумҳо тағйироти рентгенӣ мушоҳида мешавад. ба подагра бештар пиронсолон баъд аз 75-солагӣ гирифтор мешаванд. бештар мардон дучори беморӣ мешаванд. дар чанд даҳсолаи охир афзоиши назарраси беморӣ мушоҳида шудааст. сабаби ин гуна вазъиятро зиёд шудани давомнокии умр ва тағйири тарзи зиндагӣ меноманд. муолиҷаи подагра низ мисли аксар бемориҳо дар давраи аввали беморӣ натиҷаи хуб медиҳад. беморони гирифтори подагра дар давраи авҷгирии беморӣ дар шуъбаҳои махсуси ревматологии беморхонаҳои вилоятӣ ё шаҳрӣ табобат мегиранд. доир ба табобати подагра духтурон чӣ андеша доранд? табобаташ якум дараҷа ин бедардкунӣ. аввал бедард мекунем барое ки дардаш бетоқат, баъд дуюм дараҷа ин парҳез мебошад. вақте ки бемор парҳез накунад, чанд қай ки мо доруворӣ надиҳем вай фоида наметиҳад. ин чӣ хеле ки медонем, миқрис ин вайроншавии мубодилаи пуринҳо мебошад ва аз чӣ парҳез мекунанд? ҳатман аз маҳсулоти гӯштӣ, барое ки маҳсулотҳои гӯштии мо аз пуринҳо бой аст, асосан сафеда дорад. ҳатман парҳез мешавад. аз истеъмоли машруботи спиртӣ парҳез мекунанд.
аз донагиҳо ҳам дар таркибаташон сафеда бисёр доранд. Ин таҷзия шуда пуринҳо дар натиҷа бисёр баланд мешавад. Шоколад, какао, ин маҳсулотҳо низ мумкин нест дар ин беморӣ. Аз тарзи нодурусти зиндагӣ гӯем мешавад, пайдо мешавад. Барои чӣ? Барое ки бисёри баъд бисёр гӯшт истеъмол кардан ин нодуруст аст. Маҳсулоти спиртӣ истеъмол кардан ин нодуруст аст. Ҳатман ин пайдо мешавад. Бисёртар дар мардҳо пайдо мешавад. Барои чӣ хеле ки мо медонем, мардҳо ин бисёртар гӯшт мехӯранд, маҳсулоти спиртӣ истеъмол мекунанд ва дар онҳо эҳтимолияти пайдо шудани ин беморӣ беҳад баланд аст. шахсиятҳое ки гирифтор ба миқрис мешаванд, ин беморӣ тавбати пуррае надорад ки мо тавбат кунем вай мақсад нобуд шавад, аммо агар ки бемор реҷаи хӯрокхӯрӣ ва истеъмоли доруҳоро сари вақт танзим намояд, метавонад ки авҷгирии ҳамин бемориро, яъне ки артити миқнатисӣ гуфтем шикоятҳои асосигӣ доранд, ҳамиёро пешгирӣ намояд. Падагра ба ғарз аз оне ки ба буғумҳо таъсир мекунад, инчунин ба дигар узвҳо ҳам, ҳамчунин ба гурда, ба дигар узвҳо ҳам метавонад таъсир кунад, яъне ки осебёбӣ ба дигар узвҳо ҳам дар ин беморӣ ба амал меояд. Аз ҳамин ҳисоб ҳатман реҷаи хӯрок бояд тавбат саривақтӣ бошад ки ба ин беморӣ, ба оризаҳои ин беморӣ наоварад. Дар тавбат андаз мо доруҳои махсусе ҳаста барои паст намудани кислотаи пешоб истифода менамоем. Ин доруҳоро мо ҳангоме ки ташхис мегзорем, мисол баъд аз бистарӣ кунондан таъин мекунем, баъдан баъд хӯрдани онҳоро, дар истеъмоли онҳоро дар хона идома доданро ба бемор мефаҳмонем. боз як бор дигар қайд менамоем ки реҷаи хӯрок дар ин бемориҳо ҳатмӣ аст, яъне ки пурра аз машрубот бояд даст кашанд, ғизоҳое ки мисол гӯштӣ ҳастанд бояд аз ҳаво даст кашанд, зиёдтар сабзавот истеъмол мекунанд, меваҷот. Аммо бо як қисман маҳдудият ҳаст ки мақсад бояд ки ангур камтар истеъмол кунанд, зиёд бояд ҷада бодринг истеъмол кунанд, сабза аз кабутиҳо истеъмол кунанд. Вақте ки туршии пешоб дар хун баланд ҳаст, мо доруворие медиҳем ки туршии пешобро паст мекунад, лекин бояд парҳез ҳатман кунад. Вақте ки бемор парҳез мекунад аз маҳсулоти гӯштӣ, машруботи спиртӣ, албатта дардо кам мешавад, варамӣ нест мешавад, маҳдудияти ҳаракат нест мешавад, бемор бемалол ҳаракат мекунад, дардо нест, нағз худашро ҳис мекунад, лекин бояд парҳез кам-кам то охира риоя мекунад. Барои он ки вақте ки парҳезро риоя накард, бо ҳамон чиз пайдо мешавад. Тофусҳо, ин ҷамъшавии кристаллҳо дар буғумҳо, ин беҳад ҳолати безеб ҳаст, барое ки ин ҳам дар буғумҳо пайдо мешавад, ҳам дар узвҳои даруна пайдо мешавад, дар гурдаҳо пайдо мешавад. Ин хела барои зиндагии одам хавфнок аст. Дуюмаш, ин бемории санги гурда ба оварда мерасонад. ин ҳам хавфнок аст барои зиндагии одам. масъалае ки доим дар ҳар барнома ба он таваҷҷӯҳ мекунем, ин масъалаи пешгирист. духтурон ба он андешаанд ки беморони гирифтори подагра бояд тарзи зиндагии худро ба таври куллӣ тағйир диҳанд. яъне чӣ хел? таваҷҷӯҳ кунед. чораҳои пешгирӣ аз ин баҳс кардани машруботҳои спиртӣ ҳатман ин нағз ба оварда намерасонад. дуюм, маҳсулоти гӯштиро кам истифода бурдан ҳатман, донагии маҳсулотро кам истифода, тарзи фаъоли зиндагӣ, сайру гашт кардан ҳатман, истеъмоли дурусти хӯрокворӣ, на фақат дар як ҳафта фақат як чизро истеъмол кардан. ин ҳам барои ҳазмкунӣ зарар дорад, ҳам бар дигар системаи органҳо зарар дорад. ҳар рӯз ҳар намуд маҳсулотҳоро бояд истеъмол кунанд, сабзавотҳоро бисёр истеъмол кунанд, одамо фоида дорад. ин беморӣ метавонад ки яъне хусусияти генетикӣ дошта бошад. шахсиятҳое ки дар мисол дар геншон ҳамин чиз мавҷуд аст, метавонанд ва ё эҳтимолият ҳаст ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд ва ё бояд ки машруботи спиртиро камтар истеъмол кунанд. ҳамин хӯрок ҳам яъне ки ба миқдори лозимӣ хӯроки гӯштиро мисол камтар истеъмол кунанд. баъдан нӯшокиҳои спиртӣ сурх мегӯянд, ҳамин чизҳоро мақсад камтар истеъмол кунанд. як назорат кунанд ки кислотаи пешобшон баланд нашуда бошад. ин бисёртар дар шахсиятҳое ки
дар геншон ҳамин беморӣ мавҷуд аст. бояд қайд намоем ки яъне баландшавии туршии пешоб дар хун ин яке аз хусусиятҳои хоси подагра нест. дар дигар бемориҳо ҳам метавонад ки туршии пешоб баланд шавад дар хун. ба ҳамин хотир вақте ки туршии пешоб дар хун баланд мешавад, ҳатман бояд ба мутахассис муроҷиат кунанд, чунки таҳлили ташхиси тафриқавӣ мо мегӯем барои гузоштани ташхис дар бемориҳои тарбот мавҷуд аст ки мо бо дигар бемориҳо ташхиси тафриқавӣ мегузаронем. дар подагра ҳатман ба ғарз аз баландшавии кислотаи пешоб бояд ки аломатҳои буғумиам мушоҳида карда шавад. агар яке аз аъзои оила гирифтори подагра бошад, пас имкони дар хатар будани дигарон низ мавҷуд аст. дар ин ҳолат зарур аст ки сатҳи кислотаи пешобро дар хун назорат кунанд ва мунтазам санҷиш гузаронанд. шарти дигари риояи тарзи ҳаёти солим аст. бемории подагра ҳарчанд он қадар бемории паҳн шуда нест, аммо бояд ҳамеша эҳтиёткор бошем. сари вақт ба мутахассис муроҷиат кардан дар ҳама ҳолат самари хуб ба бор меорад. бо умеди ҳифзи ганҷи бебаҳои ҳар кадоми шумо, шумораи навбатии намоиш ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.